Салом алейкум дӯстони азиз, ин ман ҳастам бо шумо духтур Беҳрӯз. Ҳамин канале ки дидӣ бидрон подписатсия кун. Фаҳмидӣ? Ва аз ҳамаи подписчиҳои ки худам илтимосона хоҳиш мекунам ки бидрон комментарий хуб бинависен. Ҳамин лайкора як бор ман бинам ки қай 500-аш куне, як бор 500-аш куне, падилиста куне видео. Салом бародари ябурга. Дарад мая бародари мо қарор дорад ки барои простатит лечение гирифтаиста, лечение тавбат гирифта. Ҷои худ алакай тавбатро ҷо алакай гирифта азем мардум омада ва рафтаиста насиб боша иншоаллоҳ. Рӯзои наздик иншоаллоҳ ҳиҷомаро бӯй мекунем, ҳиҷомаро ба нархои арзон. Бисёр аксияи хубаш мекунам ман. Ман барзид ба ягон кас кор надорам. Ҳамин кори худ ман бурдазидам. Ҳиҷома, массаж, профессионали, любой хел. Рӯзои наздикам милои ҷинхон ки ҷин мехонад, ку ҷинхон инам ки ҷин таме бурорад. Ҷинхон ҳамуҷа алакай меояд, насиб бошад. Духтури кардиолог дорем, духтуре ки гуфтем алакай ҳаст. Бидроед, подписатсия кунед, комментарий хуб бинависен. Иншоаллоҳ вақте касал мешавед дар дигар шаҳре ё ки кӯдака мақсад мехоҳед ки бисёр абрезанӣ кардан накунед, чун шава мебуред ку кӯдака. Маравад метавонед ки аз дигар шаҳрам биёем, мақсад мо хизмат мерасонем бо нархҳои арзон. Инҷа ҷои фанду феребиш нест. Мақсад ман худам кор кардастам иншоаллоҳ. Дастгирӣ кунед, видеоро подилиса кунед. Мисол бе спонсор мо ҳамин қашида дидем. Худованд худаш муъҷизаофар. Мебинед ягон кас мақсад мегӯяд ки доктор биём ман дастгирит мекунам мақсад. Аппаратҳо рост гап камай. Мо почти нава як аппарат заказ кардагем. Рӯзои наздик рӯзи як рӯз баъд як аппарат мебиёяд ва дигар аппаратҳоро насиб боша мебиёяд. Столову ин чизоро мақсад уҷа алакай мебиёрем иншоаллоҳ. Бародарои хайрхоҳ ҳастанд ки столои барои ҳиҷомаро уҷа алакай гуфтагиан мақсад миёранд. Рӯзои наздик бисёр ин бародар хайрхоҳ худаш. Ман рӯша нишон наметем, мумкин нест. Вообще-то ман рӯи ягон кас беморро нишон наметем. Лекин ин ҷавру ҳар як беморма мисол мебурам дар канал мепартом, ана ира мегӯяд хубӣ. Вақте ки мақсад як хеле одамон медоред дар бораи ман гап мезанед, ё ки мисол мана таъқиб мекунед, дар комментарий менависед ку ана ира мегӯяд хубӣ. Ин хеле мардакӣ. Ман намегӯям пул намегирам, ман пул мегирам, не ки ба инсоф. Ман хеле дахақа хеле воима намекунам. Реально мегӯям хеле. Худо нигаҳбонтон бошад, тавсияти хонавод бошед ва бемориҳои геморрой, гурда, любой хеле беморие ки мақсад операция кардан мехоҳӣ, ба мо муроҷиат кунед, иншоаллоҳ дастгирит мекунем, операция мекунем бо нархҳои арзон. Чӣ хеле пихта мефорад, намхел дастгирит мекунем иншоаллоҳ. Вале касоне ки телефонша намебардорад, илтимос хафа нашавед. Барои чӣ? Барои ки мақсад рости гап як телефони шикастагӣ дорам, телефон шикастагӣ бо вайрус шаги наметавонам ҷавоб додан. Фаҳмидед бародаро? Худо нигаҳбонтон бошад, саломат бошед. Не каналро бироед дастгирӣ кунед. Иншоаллоҳ ман бовар дорам канал аз 100 бояд мо гузаронем. То охири сола аз 100,000 подписчик мо гузаронем. Иншоаллоҳ. Худо нигаҳбонтон бошад, тавсияти хонавод бошед.